Ассалом тамошобина устозе нағзен саломати хубай боз ҳам пеши апай зерна омадем як бурак бинен ҳам қапаплинакои хушру арманский шолк ипек хулас ҳама чи овардаган лён ира бинен материалакошонда гап нест баъд бо барои подписчикои канали хечон аксия сар додаган ҳам арзона ина марамад ҳам бо биёен касоне ки муштариян обуна шидаган канали хучонда 30% бо арзон меша як ва чихе наз бо туфатон метян тамошобинони азиз як бурак бинен чихе хушро материалошон бозори корвон тарафи пажарка сеим дарвоза 13 қатор ҷои апай зарина нигоҳ кунен анахе гулои шер саригиналош ҳастай марабад ина касседа дар кора ино тозошая итальянкои тозашай ва чанд пулан шумода 200 сомон тахфифда 200 сомон нигоҳ куненда гулои шерс итальянка оригинал марҳамат касседа дар корай рақамо ҳаст шумо ҳам харид мекунен ҳам туҳфа мегирен ҳатман апай заринада нависен ина ёша бинен хушруане итальянкошон да гап нест духтарако ё туркиян ина ё турецкиян турецкиё чанда 250 сомон сангошон дизайн сангои сваровский оригинал марама дар кортон боша бинависен доставкатон мекунан иққай материал хушрувай духтарако ина итальянкои беҳад фасон ҳафтсанга инами қолаба мекофтан бисёри муштариё марҳамат ина ҳафтсангои фасон овардагай апай зарина баъд медонен итальянская материалшон қа хушру акция рафтестай 200 сомон кардагана 200 сомон беҳад акция хуб рафтестай як бура гира бинен иҷада ҳам итальянка да ҳастай ҳам паплини турки да ҳастай ҳама чи да ҳастай хулас нигоҳ куненда паплиношуна чихе фасонакан дидед барои модароям ҳаст сангошон сваровский сангои оригинал ҳамаш марамат касседа дар корай метавонед интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки нависен биёен аз наздик бинен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апай зарина нигоҳ кунен ва ира бинен охо чихо хушру будай ҳамаи ҳамино борои навинкатуная борои навшон борои хушрушон ина марамат паплингир бошед сезони паплинакои хушру омадагай биёен аз пеши апай зарина харидорӣ кунен ипеки туркӣ касседа дар кораи духтарако ина марҳамат ипекои туркира апай зарина арзон кардан 700 буда 700 буд турецки тоза ипекай сангошам аҷоиб хушру задагиай ҳозир бошад 500 сомон кардаган ина марҳамат дизайндор беҳад сангаш хушру задагай як бор биёен аз наздик бинен муқоиса кунен баъд метавонен ки харидорӣ кунен як бурак расветкоша бинен ира бинен чихе расветкош хушрувае 500 сомон кадомиша мегирен духтаракои пекои оригинали турки 500 сомони гарантия дора сифаташ марамат муроҷиат кунен доставкатон мекунан агар ки омадан натонен касоне ки аз апай зарина харидорӣ мекунад боз туҳфа мегирад диден духтарако бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апай зарина нигоҳ кунен духтаро иҷада комбахтои фасон доранд лавдоманиёи хушру доранд ҳама чи ҳастай духтаро бо нархҳои дастрас ҳози тахфиф рафтестай чизе ки мегирен арзон карда метиҳанд королевский бархатои оригинал духтаро комбахтои шифон комбахт сербар камбара беҳад хушру дубайский сер шифон бе шифон нигоҳ кунен чихе хушру ҳамаи ҳаминора шумо метавонен аз ҷои апай зарина омада харидорӣ кунен баъд ина хеле ваё мепурсанд ку арусакода бисёр вақт арганзоо мепурсанд ана ваё сеткоо мепурсанд ина ҳама намудаш барои арусако ҳастай ҳозир акция рафтестай кадомеша ки мегирен бо нархҳои дастрас шумода пешниҳод мекунад апай зарина нигоҳ кунен духтарако иҷада инчунин ин намуд материалҳо ҳаст ина ёям хушрува нархошон ай чанд сум то чанд сум сар меша 800 сума 650 сомон шудагай ина холои туйдор доставка ҳама иҷод дора апай зарина агар омада натонен муроҷиат кунен дар ва как шумода доставка мекунанд бинен чихе комбахтошон хушрувай мана ҳамаш моделҳои новинка марҳамат арусакода барои тухус мисол бо касоне ки ина чандта мегирад ку бо як туҳфаи зури интизораишона ана касе яктаам гирад туҳфаи махсус доранд шумода пешниҳод мекунанд ҳам нархҳои дастрас ҳам ина материалҳои фасони фасон дар ҷои апай зарина шумора интизорай бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 13 қатора 13 қатор
ҷои апаи Зарина духтаро биёен аз наздик тамошо кунед, боварӣ дорам маъқултон мешавад. Миноку леони тозаи оригиналан духтаро чанд та расветка овардагиян. Марамат қисми болора бинен. ҳозир шумо нависем бо расмоша мепартоян, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Расветка бисёр дора. 450 сомон мефурӯхтан, акция рафтаистай 350 сомон иштагай. Леон шушта мепушен. Барои арӯсаку дар тобистон мепушен леон ай материалаш сабукакай хушрӯвакай паданаи маҳқулум шид хушрӯа ай медонед дига цветоша мастай фасон духтаро нигоҳ кунед барои туё аҷоибот иқа сабукакае и зарвишвкая чия ира попрои дубайский буда и чанд пулаяй 800 буд 650 сомон штагай ина расветкоша бинен духтаро ина цветча бинен чиха хушрӯ мана марҳамат касседа дар кораи духтаракои азиз метавонен ҷои апаи Зарина биёен аз наздик бороша як борак тамошо кунен маъқултон мешава. ҳозир акция рафтастай ҳам арзон кардагиян ҳам барои харидоро тӯҳфа пешниҳод мекунанд. Доставка доранд инаки ҷое гӯянд доставкатон мекунанд агар ки худтон омада натонен. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апаи Зарина и леоная леонаш чанд сомон леоно 650 сомон дубайский 550 сомон штагай ина цветош диден чиха хушрӯ хулоса шашта фасон қисми болорам бинен чиха материалакои хушрӯ доран арганза байрам арзон кадена ина диден бо касоне ки дар страничкаи апаи Зарина обуна штагай бо тӯҳфаи махсус шумода пешниҳод мекунанд. خلاصه тамошобинони азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. хайр саломат бошед.